салом дӯстони азиз, барномаи вавшо пешкаши шумоён. мо ин лаҳзаҳо тасмим гирифтем ки бахши саволу ҷавобро боз баргардонем. дӯстони азиз, айни ҳол мо якчанд саволҳои ҷолибро омода кардем ва айни ҳол ҳамроҳи наворбардора мо ба кӯча мебароем ва бо якчанд саволҳои шуху ҷаззоб донишу зиракӣ бинандагон, шунавандагон, умуман иштирокчиёнро месанҷем. агар шумо омода бошед, рафтем. мегуфтед ки номи шумо чи аст ва аз куҷо ҳастед? Мавзуна аз ноҳияи Бобоҷон Гафуров. 1 май рӯзи ғалаба, рӯзе ки бобоёни мо ҷанг карданд, аз рӯи фашистон ғолиб омаданд. Мегуфтед ки дар Тоҷикистон ҳамин 1 май рӯзи ғалабаро чӣ тавр бо ҷашн мегиранд? 9 май. Чӣ 9 май? Иди ғалабе? Хуб, саволро гӯш кунед. 1 май рӯзи ғалаба. Дар анамин рӯзи ғалаба 1 май идро дар Тоҷикистон чӣ хел ҷашн мегиранд? Ҷашн намегиранд ки 9 май бинем. Яъне фикри ҷанбастии шумо? 9 май. Хуб. 9 май иди ғалаба. Пас 1 май кадом ид аст? Иди меҳнаткушон. ҷавоби мавзуна дуруст аст. Салом алейкум. Салом алейкум. Ман Фозилов Саид Муҳаммад аз ноҳияи Деваштиш. Мегуфтед ки 1 май рӯзи ғалаба, рӯзи бобоёни мо ки бар фашист, яъне бар фашистон, яъне ғалаба карданд. Ана ҳамин умуман 1 май рӯзи ғалабаро дар Тоҷикистон бо кадом усулҳо ҷашн мегиранд? Кадом чорабиниҳо? Чорабиниҳо ин ки бо вайда чӣ мегӯем? Ҳамчун иди ҳангоме ки бар фашист вай шудагӣ, ғалаба кардагӣ давлати Тоҷикистон. Яъне ки на фақат Тоҷикистон, балки 15 республикаи бародарӣ. 15 республикаи бародарӣ иштирок кардагӣ. Дар он бошад. Хуб, ана ҳамин 1 май рӯзи ғалабаро, яъне чӣ хел ҷашн мегиранд? Сурудхонӣ мекунанд, яъне чӣ корҳо мекунанд? Ё паради ҳарбӣ мешавад? Паради ҳарбӣ дар 9 паради ҳарбӣ ба фикрам мешаваду ҳангоме ки ягон кас кати ягон мисол гирем чӣ мегӯям, ягон ҷо рафта озмунҳои вай мегузаронанд. Мисол гирем қисмҳои ҳарбӣ ба рафта ҳамон идо ҷашн мегиранд. Яъне 1 май. 1 майро. Пас 9 май кадом ид аст? 9 май бошад. Байрам рӯзи ғалаба асту вай бисёртар чӣ мегӯям? Яъне ҳам 1 май иди ғалаба аст ва ҳам 9 май ҳамин тавр. Амахе. Не вай меҳнаткашои 1 май мебошад. 9 май рӯзи ғалаба. Анакнун ҷавоби шумо дуруст аст. Хуб, анакнун фаҳмидед ками саволҳо мантиқ аст. Хуб, номи шумо чи аст? Аз куҷо ҳастед? Дилноза номам аз ноҳияи Зафарабод. Мегуфтед ки 1 май, яъне рӯзи ғалаба, бобоёни мо бар зидди фашистон ғолиб омаданд. Яъне дар ҳамин рӯзи 1 май, рӯзи ғалаба дар Тоҷикистон, умуман дар 15 республикаи бародарӣ ки буд, ҳанамин идро бо кадом танданаҳо ҷашн мегиранд? 1 май ҳама ҷашн мегирад охи халқ. Яъне рӯзи ғалаба аст, ҳамин тавр. Хуб, Дилноза, 1 май рӯзи ғалаба. Пас 9 май кадом рӯз? Ман алишкӯ мондам. Хуб, ҳеҷ гап не. Яъне 9 май кадом рӯз? Рӯзи ғалаба 9 май. 1 май кадом ид аст? Яъне рӯзи меҳнаткашон. Ман ба шумо Алишкӯ мондам. хеле хуб. Чун гуфтем саволҳои мо мантиқӣ аст, Дилноза. Номи шумо чи аст? Номи ман Низом. Мегуфтед ки аввалин маротиба картошкаро дар куҷо пайдо карданд? Дар Америка бошад. Аввалин бор картошкаро дар Америка пайдо карданд мегӯянд. Хуб, варианти худро тағйир намедиҳед? Хай бигзор дар Америка бошад. Лекин аниқашро намедонам. Ки дар Амрико бошад. хуб, чун гуфтем саволҳои мо мантиқӣ аст, вариантро тағйир намедиҳед? Картошкаро не тағйир намедиҳам. Дар Амрико. Хуб, Низомҷон, картошкаро дар замин пайдо карданд. Аввалин бор картошка дар куҷо пайдо шудааст? Амрико. Боз дар куҷо?
آمریکا نه؟ аввалин бор картошка дар амрико ҳамин همخه اولین بار در آمریکا. саволи мантиқ аст аввалин бор картошкаро дар куҷо пайдо кардам آمریکا. ҷавоби ин кас нодуруст аст саволи мантиқ аст аввалин бор картошкаро аз замин пайдо кардам мегуфтед ки аввалин бор картошка дар куҷо пайдо шудааст дар давлати амрико давлати чӣ буд хуб умуман бигӯед ки картошка дар кадом минтақа пайдо шуд умуман дар куҷо пайдо шудааст минтақаи чӣ мегӯям хуб биёед ман саволро бори дигар мекунам анамин картошкаро аввалин маротиба дар куҷо пайдо кардам канада хуб боз дар куҷо хуб варианти охирин шумо дар амрико ё дар канада дар амрико афсус картошкаро аввалин маротиба дар замин пайдо кардам мегуфтед ки ҳамин картошкаро дар куҷо пайдо кардам در زمین ҷавоби шумо дуруст аст саломат бошед ман боварӣ надоштам ки шумо бо як сухан ҷавоб медиҳед аввалин бор картошкаро дар замин пайдо кардам медонед баъзан нафарон гуфтанд дар амрико дар русия дар канада ва ҷавоби шумо дуруст аст мегуфтед ки барои чӣ дар тӯй ҷомаи арӯсӣ яъне куртаи арӯсӣ ранги сафед дорад ранги сафед хай бигзор вақташ анамо мисли фарташ сафед бошад яъне дар вақти тӯяш мепӯшад бахти сафед бигзор бахти сафед яъне ҳамчун амин арӯс мисли куртааш оянда бахти сафед бинад ҳамин тавр пас барои чӣ домод куртаи сафед лекин боқимонда ҳама ҷо сиёҳ хай ҷомаи домодӣ ҳамхел аст ани домод яъне рамзи сиёҳ яъне маънияш чӣ мешавад ба хай бисёр кор карда барои яъне заҳмат кашидааст хеле хуб мегуфтед ки барои чӣ дар тӯй арӯс ҷомаи сафед мепӯшад куртаи арӯс جامعه نه؟ куртаи ҳамун арӯс фата сафед барои чӣ برای که خوشبخت شدن؟ яъне сафедӣ ин рамзи хушбахтӣ аст ҳамин тавр ها пас барои чӣ домод сиёҳ мепӯшад چون که بای مال رقص خود که دیدیم به барои чӣ куртаи арӯс яъне дар тӯи фата мегӯянд ранги сафед дорад чунки дар пеш мисол гирем оянда бахти сафед бинад ва бисёр пас барои пастию баландиҳои зиндагиам бахти сафедур комёбо вай кунад хеле хуб пас агар арӯс куртаи сафед ба бар карда хушбахт шавад сафедиҳо умуман хушиҳои зиндагӣ насибаш гардад пас домод шиму костюми сиёҳ дорад яъне бадбахтиҳо насибаш мешавад не ҳамчун чӣ мегӯям аз қадим мондагӣ диами расмуоина аз қадим мондагӣ хеле хуб яъне ки новобаста аз курта сафед аст сиёҳ аст онҳо яъне хушбахт мешаванд албатта ҳамин тавр мегуфтед ки барои чӣ духтарон дар рӯзи тӯй яъне фата ё ки куртаи арӯсӣ ки ҳаст ранги сафед интихоб мекунанд чӣ маънӣ дорад رنگ سفید آخه کی نامشون چی بود زینب بود نه چی بود همون هم خیلی کرتی سفید که چی شده که برای яъне хосияташ чи аст умуман ба фикри шумо майли ба таърих намеравем барои чӣ ҳамин куртаи арӯсӣ сафед аст чӣ маънӣ дошта бошад وقتی سفید روی سفید داشته бахти сафед рӯи сафед пас домод шиму костюми сиёҳ дорад яъне ба вай бахти сафеду рӯи сафед не ҳамин тавр نه خیلی نه یو ندارم хеле хуб дуруст ҷавоби шумо дуруст аст ин умуман аз азал аз пеш ҳамин хел омадааст ҳамин тавр яъне ба расмият даромадааст шумо абдурозиқро мешиносед бале мешиносам абдурозиқ ки аст сароянда блогнавис да хуб расме ки дар ин ҷо мебинед кадоме аз инҳо абдурозиқ аст ана ҳамин аст шояд ин нафар бошад не хай ин аст мешиносам охе
хеле хуб. Мегуфтед ки ҷавоби шумо дуруст. Ҳамин Абдурозиқ аз кадоме аз ин 5 боқӣ монда конфликт ва муҳориба намуда дар UFC онҳо рақобат карданд? бо ин аст. Номи ҳамин нафар чи аст? ҳаспик буд. Ҳаспик. Ҳасбула ҷавоби Низомҷон, яъне Низом дуруст аст. Шумо Абдурозиқро мешиносед? ها Вай ки аст? بلوگی بیما یا سرینده хуб, Абдурозиқ. Анами расме ки мебинед дар ин ҷо, кадоме аз онҳо Абдурозиқ аст? همین همین عبدالرزاق хуб, шояд вай Абдурозиқ бошад. کیم نه این عبدالرزاق نه این همین хуб, варианти ҷанбастии шумо. همون ҷавоби шумо дуруст аст. Бигӯед ки Абдурозиқ аз кадоме дар ин 6 сурат, яъне 5 боқӣ монда онҳо конфликт, яъне рақобат карданд. Ва он чӣ ном дорад? نمیدونم яъне Ҳасбула. Мегуфтед ки кадоме аз ин расмҳо, яъне шумо дар ин ҷо дида истодед, кадоме аз онҳо Абдурозиқ аст? عبدالرزاق باشد در قطار چهارم ایستد. چهارم хеле хуб. Хубтар бинед, шояд Абдурозиқ дар қатори шашум истад. نه چهارم ایستد. яъне шумо хубтар мешиносед. البته мегуфтед ки Абдурозиқ дар ана ҳамин 5 боқӣ мондаи дигар миёни кадоми онҳо, яъне конфликт пайдо шуд ва онҳо дар UFC рақобат карданд? مابین яъне ношунидиҳо шуд, яъне каме гап гузашт ва онҳо бо ҳам хостанд ҷанг кунанд. кадоме аз инҳо? از حزبیک بسیارتر از حزبیک بسیارتر گپای قبیح زد. кадоми онҳо Ҳасбик мебошад, яъне Ҳасбулла? قطار دوم ташаккури зиёд. ҷавоби шумо дуруст аст. аз номи мо барнома ба шумо як ширинӣ медиҳем ва хурда боз донишатонро зиёд мекунед. оиди анамин барномаи Wow Show чӣ гуфтанӣ доред? яъне ин лоиҳаи себ аст ки маҳз барои ҷавонҳо. се то б бубин, бишнав, биомӯз. метавонед моро аз шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, YouTube, инчунин Instagram ва TikTok моро пайдо карда бошед. чӣ гуфтанӣ доред? хай ин барнома хеле ба ман писанд омад. хай саволҳое ки мантиқӣ аст, яъне саволҳоам беҳтарин буд. хай пайваста дастгирӣ мекунем. саломат бошед Низомҷон. бо мо будан Низомҷон. Сарбаланду саломат бошед. ман ба шумо якто туҳфа медиҳам. инро агар рӯзадор бошед дар шом, яъне ширинӣ аст, мехӯред ва мегуфтед ки бале, мегуфтед ки андешаи шумо оиди анамин лоиҳаи себ, яъне барномаи Wow Show чӣ гуна аст? таманниёти шумо? میخوام پیشروی ها در برنامه شما شود. تشکر بابا. саломат бошед. ташаккур барои як ширинии хуб аст. ҳатман истеъмол мекунед. хуб, ба тамошобинони мо чӣ гуфтанӣ доред? яъне номи барнома Wow Show аст, лоиҳаи себ. чӣ гуфтанӣ доред? البته برنامه واو شو به اشتراک کنید. بازی جالب است. саломат бошед Дилноза. ташаккур барои иштирок. ва мо ба шумо якто шоколади беҳтарин медиҳем. ва таманниёти шумо чӣ аст оиди ин барнома? яъне барнома Wow Show ном дорад, ба шумо писанд аст? خیلی یکمین دفعه من برآمد کردم خیلی کمتر باشیدم پیشم آمد хуб, метавонед барномаи моро дар шабакаи YouTube, Facebook, Instagram ва инчунин дар шабакаи телевизионҳо аз лоиҳаи себ, яъне шумо метавонед ба сомонаи интернетӣ, яъне шабакаи YouTube дароед, дар он ҷо лоиҳаи себро ҷустуҷӯ карда моро пайдо кунед. саломату сарбаланд бошед. ин аз номи барнома ба шумо як ширинӣ, агар рӯзадор бошед, дар ифтор истеъмол мекунед. тамошобинони азиз, чуноне ки шумо гувоҳ шудед, дар имрӯза барнома, яъне дар бахши саволу ҷавоб, духтарон ва писарон тавозун буданд, яъне баробар буданд ва онҳо ба шӯхиҳои мо, ба ҳазли мо ҷавобҳои амиқу дақиқ доданд. агар ба шумо видеои мо маъқул шуда бошад, яъне писанд омада бошад, зери ана ҳамин видео нашри худро гузоред, ҳатман лайкҳоро гузоред. агар ҳоло ба саҳифаи мо обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. то барномаҳои дигар, дӯстони азиз, хайру сиҳатманд бошед. хайр.